با مقصد баланд бардоштани сатҳу сифати корҳои таҷрибаомӯзии донишҷӯёни факултетҳои химия, биология ва географияи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар боғи агробиолаборатории ин муассисаи олии таълимӣ ки дар дараи ромити шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст, бинои нави таҷрибаомӯзӣ мавриди истифода қарор дода хоҳад шуд. иншоот дар доираи ташаббусҳои роҳбарияти Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ сохта шуда корҳои бунёдӣ дар он дар ҳоли анҷомёбӣ қарор доранд. бинои таҷрибаомӯзӣ аз таххона ва ду ошёна иборат буда барои гузаронидани таҷрибаҳо шароити хуб хоҳад дошт. мавриди зикр аст ки қисмати асосии корҳои сохтмонӣ дар ин бино ба анҷом расида. сохтмончиён марҳилаи ниҳоии корҳо аз ҷумла рангубор кардани намои берунии онро идома медиҳанд. мо дар боғи агробиолаборатории донишгоҳ қарор дорем ки фарогири 21 гектар буда дар дараи ромид ҷойгир аст. маврид ба зикр аст ки боғи мазкур барои таҷрибаомӯзии саҳроии донишҷӯёни факултети биология, химия ва география пешбинӣ шудааст. бо ибтикори ректори донишгоҳ муҳтарам Аҳлиддин Ибодуллозода дар ин ҷо тасмим ба сохтмони бинои дуошиёнаи замонавии таҷрибаомӯзӣ гирифта шуд ки дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. дар ин ҷо дар таҷрибаомӯзии саҳроии донишҷӯён таҷрибаҳои андӯхтаи худро дар амалият татбиқ менамоянд. бинои замонавӣ барои таҷрибаомӯзии донишҷӯён дар мавзеи бинои пешинаи он ки корношоям ва ба талабот ҷавобгӯ набуд қомат афрохт. акнун муҳассилини ин муассисаи олии таълимӣ дар шароити хуб ба таҳқиқоту таҷрибаомӯзӣ машғул хоҳанд шуд, зеро тарҳи бинои нав мувофиқ ба талаботи замони муосир пешниҳод шудааст ва он имкон медиҳад ки кор дар самти таҷрибаомӯзии саҳроӣ дар Донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ранги дигар бигирад. бояд гуфт ки ин бинои таҷрибаомӯзӣ бо мақсади татбиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, рушди бонизоми соҳаи маориф, мақому манзилати омӯзгор ва фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои донишҷӯён сохта шудааст.